системаи худкори ба қайдгирии давлатии амволи ғайриманқул модулест ки байни корхонаҳои ба қайдгирии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо истифода аз технологияҳои ҳозири пайваст гардидааст. Филиали намояндагии корхонаи давлатии молу мулки амволи ғайриманқул дар вилояти Суғд барои амалӣ намудани барномаи мазкур дар ҳамкорӣ бо корхонаҳои минтақавӣ дар шаҳру навоҳии вилоят барои хатгириро пурра тибқи барномаи мазкур ба роҳ мондааст. با مقصد ساده، شفاف و در مهلت کوتاه عملی گردیدن روند به قیدگیری مال و ملک غیر منقول برنامه الکترونیک سیستم خودکار به قیدگیری مال و ملک غیر منقول در تاجیکستان با جلب متخصصان وطنی تهیه کرده و در تمام تشکیلات‌های منطقوی به قیدگیری با استفاده از تکنولوژی حاضر زمان پیوست گردید. از آن جمله در این حال در 17 شهر و ناحیه‌های ولایت در ریجه اساسی کار و فعالیت برده ایستاده‌اند. дар натиҷаи ҷорӣ гардидани барномаи бойгонии электронӣ тамоми парвандаҳо аз тарафи мутахассисони бойгонии корхонаҳои давлатии фаръӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят мавриди нусхабардории электронӣ қарор дода шудааст. Юсуфҷон Ғафурӣ, директори намояндагии корхонаи воҳидии давлатии молу мулки ғайриманқул дар вилояти Суғд мегӯяд ки баъди амалӣ гардидани ин барнома амалиёти ба қайдгирӣ аз тарафи шаҳрвандон дар муҳлати кӯтоҳ ва амалиёти ба қайдгирӣ аз ҷониби муроҷиаткунандагон дар муҳлати кӯтоҳ ва бехато ба иҷро расонда мешавад. дар натиҷаи ҷорӣ гардидани барномаи бойгонии электронӣ тамоми парвандаҳо аз тарафи мутахассисони бойгонии корхонаи давлатии фаръӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят мавриди нусхабардории электронӣ қарор дода шудааст. Юсуфҷон Ғафурӣ мегӯяд ки баъди амалӣ гардидани ин барнома амалиёти ба қайдгирӣ дар муҳлати кӯтоҳ ва бехато ба иҷро расонида мешавад. пештар то ҳамин амалӣ гардидани ҳамин барнома ҳамаи ваҳо тариқи қоғозӣ буд ки ин муҳлати баррасии муроҷиати шаҳрвандон шахсони воқеиро сал тӯлонӣ буд. дар айни ҳол баъд аз ҷорӣ гардидани барномаи системи худкори ба қайдгирии Тоҷикистон мувофиқи қонун дар бораи ба қайдгирии қонуни ҷумҳурияти Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии молу мулки ғайриманқулҳо баррасии муҳлати муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ 7 рӯз муайян карда шудааст. Локин бо истифода аз ин барнома шаҳрвандон ва муроҷиаткунандагон метавонанд дар муҳлати 1-2 соат бо шаҳодатнома дар бораи ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ҳолате ки ҳамаи ҳуҷҷатҳо пурра бехато мувофиқи қонунҳои амалкунанда ва пешниҳод мегардад ба қайди давлатӣ гирифта шуда ба онҳо маълумотҳои мушаххас дода мешавад. системаи худкори ба қайдгирии давлатии молу мулки амволи ғайриманқул ба муроҷиаткунандагон шароит фароҳам овард ки тибқи қонунгузории муҳлати ба қайдгирии давлатии молу мулки ғайриманқулро бо истифода аз барномаи мазкур дар ҳолати бехато ва пурра будани ҳуҷҷатҳои пешниҳодшуда дар давоми 1 ё 2 соат ба анҷом расонанд. дар барнома модули ҳисоботҳои ба қайдгирандаҳо ворид карда шудааст ки ин кори ҳамин мутахассисони шӯъбаҳои мутахассисон ба қайдгирандаҳоро осон намудааст ки дар ҳолати ҳамин ворид намудани маълумотҳо ҳамаи амалиётҳое ки гузаронида мешавад тибқи ҳамин худкор ҳисоботҳои онҳо тартиб дода мешавад. дар ин самт аз тарафи корхонаҳои давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд тариқи системаи худкор 16273 адад шаҳодатнома дар бораи ба қайдгирии давлатии қитъаи замин пурра нусхабардорӣ гардида ба барномаи мазкур ҷой дода шудааст. бо мақсади ташкил намудани бойгонии электронӣ дар бойгонии корхонаҳои минтақавӣ ба қайдгирӣ раванди ба ҳомилҳои электронӣ табдил додани ҳуҷҷатҳои дар маҳзанҳои бойгонии корхонаҳои ба қайдгирӣ шударо ҳозир ҷорӣ карда шудааст ки дар айни ҳол ҳуҷҷатҳое ки дар бойгониҳо маҳфуз буданд онҳо тариқи скайнеркунонӣ локин чунон ки мегӯянд
нусхабардорӣ карда шуда ба бойгонаи электронӣ ворид карда шуданд. بیش از 90,000 حجتی که در شعبه بایگانی کارخانه دولتی فرعی به قیدگیری مال و ملک غیرمنقول در شهر خوجند محفوظ است. طریق برنامه سیستم خودکار نسخه برداری گردیده است، میگوید سردار شعبه به قیدگیری دولتی فرعی مال و ملک غیرمنقول در شهر خوجند شفقت حسینov. از 23 می سال 2018 شهر خوجند همچون شهر پیلوتی یکی از اولین ها شده به برنامه الکترونی پیوست شد و اون پرونده‌ای که قریب 90,000 پرونده‌ای که در بایگانی ما وجود دارد با طور اسکانر به برنامه داخل کرده شده است و خدمت رسانی ما با طریق برنامه خوب براه مانده شد. این یک کاری کارمندانمان رو و کاری شهروندان رو بسیار آسان و مشخص گردانید. ذکر کردن به مورد است که کارخانه دولتی فرعی به قیدگیری مال و ملک غیرمنقول در شهر خوجند بار اول برنامه مذکور را با استفاده از بازه سنجشی بلندسرعتی خط انتقال معلومات دهی راه اندازی نموده است.